мавзунатон аввалан мехостам ки шумо дар бораи худ ва аҳли оилаатон каме маълумот дидед ки баъди олимпиадаи лондон шумо издивоҷ кардед, соҳиби фарзанд шудед. Дар ин хусус каме аввал маълумот медодед? Рости гап, олимпиада ин орзуи ман буд ва беҳтарин чиз дар инсон, дар зан, дар модар, дар духтар ин оила барпо кардан аст. Ва баъд аз олимпиада ман баъд аз як ҳафта пас оила барпо кардаем. Имрӯз ки ман шукрона иқдом мекунам, соҳиби духтарча ҳастам ба номи Осия ва шавҳари ман ҳам варзишгар аст, ӯ кас боксёр аст. Хеле ки имрӯз шумо омаден ӯ касро диден, ӯ ҳам ба монанди устоди ман аст, ҳам тренер аст, ҳам шавҳар аст. раҳмат ба ӯ кас мегӯям ки ӯ кас маро мефаҳмад, монеа дар варзиши ман намешавад. Ташаккур. Ба ғайр аз ҳамсаратон, боз ки ба шумо мухлиси ашадӣ аст? Наздиктарин шахсе ки шуморо тамошо мекунад, насиҳат мекунад? Рости гап, вақте ки духтар шавҳар мекунад, аз хонаи падару модар меравад, ин қусури хуштоман аст. ва ман имрӯз раҳмат мегӯям аслан барои модари худам ба қусури хуштоман. вақте агар ман як рӯз зал наравам, қусури ман ба шавҳарам ҷанг мекунад ки чаро келини ман зал нарафт. ва хуштомани ман ҳам ҳамин хел аст. пеш аз олимпиада мо 5 сол пеш ба ин кас ман заншаванда будам, ин кас шавҳаршавандаи ман буд. ин касо ҳамаш худашон маро мешинохтанд, ман ки ҳастам, чӣ кор мекунам ва чӣ машқ мекунам. ин касо розӣ будам, падару модари кас ки ман ба ин варзиш машқ кунам. ва баъд аз шавҳар кардан худашон, ман намехостам ба варзиш баргаштан, ҳаққи гапро гӯям. ва лекин шавҳари ман, падару модари ӯ, модари ман ҳамаш бо маро гуфтанд ки ин олимпиада барои падар не, ӯ олимпиада барои падар буд, ин олимпиада барои оилат кун, барои ма, барои шавҳарат, барои духтарчат. ва лекин ман раҳмат мегӯям, чӣ хеле ки хусури хуштоман маро дастгирӣ мекунад. бор мекунем, ман фикр намекунам ки падари ман нест. мавзунабоно маълум аст ки имсол, яъне соли 2015 барои аъзои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба хусус дар риштаи мушзанӣ ва бокс соли бисёр ҳам масъул аст, зеро барои дарёфти роҳхатҳо ба олимпиадаи Рио де Жанейрои Бразилия ки соли 2016 баргузор мешавад, талош мекунад. бале, аслан дар писарон 2015 барои роҳхат гирифтан аст, ва лекин дар занҳо аз 2016 сар мешавад. ин сар мешавад чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои барои роҳхат гирифтани олимпиада. Аслан дар занҳо тоқа танҳо чемпионати ҷаҳон аст ки дар он ҷо то 12-ум ҷора бошем, мо метавонем сафар кардан. Аслан ба 12-ум ҷо рафтан бояд ман на камтар аз 6 бой бурд кунам, баъд ман битавонам роҳхати олимпӣ гирам. соли гузашта дар шаҳри Инчони Кореяи Ҷанубӣ мо ду сабқати шуморо тамошо кардем. рақиби аввали худро дар дақиқаҳои башумор шумо ба нокаут фиристодед ва аз рӯи имтиёз афсӯс ки дар қуввозмои дуюм мағлуб шудед. аз ин шумо рӯафтода шудед? Не, барое ки аслан дирӯз як 3 рӯз пеш зодрӯзи Зибунуса Рустамова буд. вақте ки ман бо ӯ суҳбат мекардам, якимин одаме буд ки вақте ки ман чеҳраи ӯ касро дидам, ман хиёл кардам ман чемпион назди ӯ кас рафтесам. валекин гуфт ки ту барои ман ту чемпион ҳастӣ, чемпиони бозиҳои Осиё ҳастӣ, валекин бохтани ту ин беҳтар аст аз бурдани ту. барои ҳозир ту метавонӣ бохтан, валекин дар олимпиада метавонӣ натиҷаҳои баланд додан. барои бохтан бояд ту соф рӯафтода нашад. то дира рӯз ман зиқ будам, чаро ман бой додам, чаро ман дар куҷо хатое кардам ки ман дар ин мусобиқа бохтам. барои ҳамин баъд аз ин ман рӯафтода нестам. мавзуна мо як хабари хуш шунидем имрӯз ки шумо номзад ба вакили маҷлиси вакилони халқии шаҳри Душанбе ҳастед ва бигӯед ки шумо чӣ гуна пешниҳод шудаед ва оё ба сиёсат гузаштани шумо барвақт аст аз назари худи шумо ё ин ки ин чиз шуморо ҳамчун ягона намоянда аз байни варзишгарони тоҷик рӯҳбаланд месозад? аслан вақте ки маро интихоб кардам, ман аввало хурсанд шудам, барое ки дар дигар давлатҳо ин чизо ҳаст.
дар парумоншон аст, дар ҳамаи чизо варзишгаро аст. вақте ки мо интихоб мекунем ин короро, мо метавонем сатҳи ҷавононро, сатҳи варзишгароро баланд кунем. ман хеле дӯст медорам вақте машқи худро дур намекунам. ман ба соати машқи худам мекунам, валекин кор аст. вақте маро интихоб карданд, бояд ман аз пайи ӯ нишавам. барои ҳамин монеаи варзиши ман намешавад. ман бовар дорам ки дар 2 моҳ як бор, дар 1 моҳ як бор вохӯрӣ ба мардуми хубтар аст. бо як қувваи дигар мегирад одам вақте ки аз наздик шинос мешавад, аз наздик суҳбат мекунад. вале ман инҷо мебинам ки шумо ба ҳайси мураббӣ низ имрӯз бисёр духтаронро сабақ медиҳед ва дар бораи шогирдони худ, дар бораи он ки ба кадом мусобиқот омодагӣ мебинед ва дастовардҳои шогирдонатон чист, каме суҳбат мекардем, каме шумо маълумот медодед. рости гап вақте ки ман бо шогирдони худам машқ мекунам, бо ӯ дарс метиҳам, ман хатогии худамро дар он касо мебинам. барое ки вақте устод аз берун аз ринг аст, моро метавонад гуфта хатои ам рақиби маро, ам худамро. барои ҳамин ман аслан бисёр варзишгаро ин чизро намекунам. баъд аз чемпион шиданшон, баъд аз боло шидан, мартабаҳои болоро мегзаранд, шогирд дарс наметиҳанд. аз ҳисоби касон намедонанд ки дар шогирд чи асту дар худамон чи аст. ман имрӯз ки мебинам шогирдои мо чӣ хатои мекунам, ман ӯро ислом мекунам, ба ӯ суҳбат мекунам. имрӯз ман худам медонам ки бокс чи аст, бокс чӣ нозикӣ дорад, бокс чӣ қинӣ дорад. бо шогирд чӣ хел суҳбат кардан дар кор, бо шогирд чӣ хел ҳам суҳбат шидан дар кор, ӯро бо ринг даровардан дар кор, ҳам психологияро кор кардан дар кор, ҳам ҷисману ҳам рӯҳан ин касоро тайёр кардан дар кор. мавзунафор ман мебинам ки инҷо хеле бисёр ҳастанд, аз кӯдак то бузургсол, вале мутаассифона толори варзишӣ имкон намедиҳад ки ҳама дар як вақт машқ кунанд. умуман чӣ мушкилот аст? барои зал рости гап мо пешниҳод накардаем, валекин ремонтҳо буд аз ҳисоби ҳукумати шаҳр, таъмир кардан аз ҳисоби ҳукумати шаҳр, бо дастгирии раиси шаҳр буд. валекин агар залҳои калон бошад, аз ҳисоби ки вақте мегӯям зали чориёвашон мерем, анвари нусфмешон, ҳама ҳамин зал мебияд. барои мо ҷомо танг аст, мо ҳамаро қабул карда наметавонем, аз ҳисоби ин касо меранҷанд. ташаккури зиёд барои суҳбат. мо бовар дорем ки шумо дар оянда низ парчамбардори тоҷикистон мешавед ва ба ифтихори шумо суруди миллии тоҷикистон танин андоз мегардад ва парчами давлатии тоҷикистон барафрохта мешавад. ҳазор рамат.